парвандаи се корманди милиса ва як сокини оддӣ ки дар шантажи ҳамҷинсгароӣ бо ҳадафи ба даст овардани маблағ муттаҳам дониста мешаванд барои баррасӣ ба додгоҳи ноҳияи Синои пойтахт фиристода шудааст. Ин се милиса ва як сокини оддӣ охири моҳи январи имсол аз сӯи маъмурони оҷонси назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистон боздошт шуданд. Майёри милиса Шоҳрамазон Боронов, капитанҳо Нарзуллои Асламзода ва Оятулло Сайфиддинов ва як сокини оддӣ Диловар Мирзоев аз нафари ҳамҷинсгаро, ки исмаш бурда намешавад, дар маҷмӯъ 5000 сомонӣ мудили тақрибан $600 амрикоӣ хоста буданд. Онҳо гуфтанд, ки дар ивази ин пул аз паҳни маълумоти беобрӯкунанда аз ҷумла майли ӯ ба ҳамҷинсгароӣ худдорӣ хоҳанд кард. Мақомоти оҷонси назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистон гуфтанд, алайҳи ин афрод бар асоси моддаҳои тамаҷҷӯҳӣ ва сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ парванда боз шудааст. Фарумарз Раҳмонзода, сухангӯи оҷонси назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо фасоди Тоҷикистон, рӯзи 31 март ба Радиозодӣ гуфт: муфаттишони мо таҳқиқи парвандаро ба анҷом расонда, бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ онро ба додгоҳи ноҳияи Сино фиристоданд. Дар додгоҳи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ин хабарро тасдиқ карданд. Як манбаъ дар додгоҳ ба Радиозодӣ гуфт, дар доираи баррасии парванда маълум шуд, ки ин ҳамҷинсгаро ба хотири ба даст овардани маблағ аз ҷониби ин гурӯҳ истифода шудааст. Дар ҳамин ҳол пайвандони боздоштшудаҳо мегӯянд, онҳо ҳадафи туҳмат қарор гирифтаанд. Нусрат Ҳакимов, яке аз наздикони Оятулло Сайфиддинов, ба Радиозодӣ гуфт, ӯ ва дӯстонаш мавриди туҳмати нафари ҳамҷинсгаро қарор гирифтанд, ки бояд нисбат ба ӯ барои фиреби сокинон парванда боз мешуд. Қаблан бархе аз ҳамҷинсгароён дар Тоҷикистон гуфта буданд, ки мавриди шантаж қарор мегиранд, вале токунун ҳеҷ далеле сабт нашуда буд. Ҳамҷинсгароён дар Тоҷикистон зиндагӣ пӯшида доранд. Аксаран атрофиён ва наздикон аз майли ҳамҷинсгароии онҳо огоҳӣ надоранд ва худи онҳо низ тарафдори он нестанд, ки сирашон фош шуда ангуштнамои хосу ом карданд. Ба гуфтаи созмонҳои мудофиъ аз ҳуқуқи ҳамҷинсгароён, ҳамин омил боис шудааст, ки ҳамҷинсгароён мавриди шантаж қарор бигиранд.